Мотонба салом алейкум дӯстони азиз. Боз хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯни Бодом, поинтари Пету 50 тарафи Ирам, сеюмин танкӯча ҳаст дӯстони азиз. Бо нархи 280,000 сомон фурӯхта мешавад. Сеюмин видеои ман ҳаст дӯстон. Ҳамин хонаи дуюмин бор ба навор гирифта истода. Нархаш дӯстони азиз 2 миллион рубли русӣ дар рӯи экран ҳаст. Ба тоҷики чанд сомон мешавад. Номерошон ҳаст. Боз савдо мешавад дӯстони азиз. хонаи ҳамотон дидитон аз тарафи Пету 50 тарафи Ирамба гашта камтар поёнтар беофтоем. Сеюмин кӯча ва дӯстони азиз инчунин мана чиқале ки дида истодаетон дарахти чӯмоқ, зардолу ҳама чиз ҳаст. Обош ҳам ҳаст. ва инчунин ин хона нишаст ҳам дорад, зиндагонӣ карда мешавад дӯстон. инҷа аз 3 хона иборат ҳаст. ҳатман видеоро бо диққат тамошо кунед дӯстон. ҳатман ҳамин видео лайк монда поделиться кунедтон, то ки дигар ҳамшаҳримонмоям бинам. полаш потолокаш шудагӣ, ҳамаш шудагӣ зиндагӣ карда мешавад дӯстон. якум хона инҷам ремонт шудагӣ, потолокаш ҳаст. ин сеюмаш ҷам ҳамин потолок, деволош бо касе ки мехарад таби дили худаш рангубор карда зиндагонӣ мекунад дӯстони азиз. ва инчунин боз хона ҳам дорад ва дарахтони мевадиҳанда дорад. насеб, чӯмоқ, бонҷанда, зандолу, ҳама чизҳо ҳаст. агар бо чиз кошта мешавад. инҷа хонаи новпурра дӯстони азиз. чиқале дида истодаетон дӯстони азиз. як хона полни пурра гити, як хона новпурра ҳаст. инҷа мана боз хона дарун ба дарун дӯстони азиз. чиқале ки дида истодаетон. болош пуштагӣ потолок дар кор, потолок кардан дар кор. ва инчунин инаш меҳмонхона дӯстони азиз. инашам болош пуштагӣ, хонаи новпурра.